барпо хоҳанд кард, аммо ҳолат ҳамин гуна аст ки дар садри ҷадвал хело ҳам ҷафс ва наздик ба ҳам 14 бахш дар шаҳри Бохтар баргузор мешавад. эҳсон бобоев рақами 7, исмоил нур Сунатулло Исмоилов дастаи Равшани Кулоб бошад, иборат аз бозигарони зерин аст. Дар хет дарвоза рақами 55 Иззатгарон, рақами 5 Ҷамшед Махсумов, рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, рақами бозӣ оғоз шуд. Дӯстони гиромӣ, дастаи вахш бо пироҳанҳои ранги кабуд ба майдон ба ҳулбук бозӣ дар назар аст. инҷо вазъияти хатарнок ва чӣ гуна имконият буд барои дастаи Равш. ирсоли ӯро мебинем, бисёр партофти хатарнок аст ва Адам Ториҷон Тағоизода ирсоли ту ба сӯи ӯ ва фурсати бисёр хуб акнун барои дастаи вахш. 59 бошад. Пол Камол Афе аз ҳайати Хуҷанд як гол заду бо ҳамин ҳисобро дубар як кард. инҷо хатои бисёр дағал, вазъияти хатарнок аст ва чӣ фурсати олие аз даст меравад. моҳи июн идома хоҳанд кард. Димитро Биланок, фурсати бисёр хуб барои ӯ, зарба мезанад. инҷо футболбози украинӣ бо пои Равшан бошад, меҳмони Иста Равшан мешавад. ва бисёр партофти хатарнок дар ин лаҳза. Махсумов ирсоли туп ва бисёр олӣ буд. инҷо шонсе ки барои Олауло ва Янвале ва аз дур акнун зарба мезанад, дар ҳоле ки боз вариантҳои дигари муносибам буд барои Ампонса. тӯбро мегирад аз ҳариф. Димитро Биланок, идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем, ба мавқеи холӣ мебарояд ӯ ва зарбаи бисёр олӣ бу ҳисоб дӯстони гиромӣ кушода мешавад. Димитро Биланок дар ин лаҳзаҳо барнет ба чӣ оварда расонид. он холигие ки болотар гуфтем дар канор буд ба чӣ оварда мерасонад, аммо масири ҳаракати зарбаро ҳам бояд бигӯем. бисёр зебову диданӣ, зарбаи маҳкаму қавӣ аз сӯи Димитро Биланок ки аз чанд зовияи дид барои мо пешниҳод мекунанд ки муборизаи аслӣ барои пешсафӣ дар лигаи олӣ аст. имтиёз албатта талаф ёфта буд, онҳоро ҳам довар ҷуброн мекунад. Гритсенко ва тамом. садои уштаки довар баланд мешавад. Насрулло Кабиров аз анҷом вахшро бо ин комёбӣ табрик мегӯем. ба мухлисони тарафдорони Равшан дар бозии баъдӣ бурду зафар ва комёбиҳои нав ба навро орзумандем.